Ташаббусҳои пешвои муаззами миллат дар арсаи ҷаҳонӣ аз тарафи аксарияти кишварҳо ҳамовозии амиқ ёфта, Тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ яке аз кишварҳои ташаббускор дар мавзӯи обу иқлим эътироф гардидааст. Аз ин рӯ дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент санаи 19 ноябри соли ҷорӣ конференсияи илмии амалӣ таҳти унвони «Замин хонаи умумии мо» бахшида ба масъалаҳои ҳифзи муҳити зист ва мушкилоти экологӣ дар доираи ҳафтаи фанҳои биология ва экология бо иштироки устодон ва донишҷӯёни коллеҷи омӯзгории шаҳр, инчунин намояндаи идораи шӯъбаи муҳити зисти шаҳри Панҷакент баргузор гардид. Конференсия бо садо додани суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ифтитоҳ гардид. Дар сухани ифтитоҳӣ директори коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент Шодиева Зайнура оид ба зарурати гузаронидани конференсия маълумот дод. Сипас устоди коллеҷи омӯзгорӣ, раиси кумитаи муҳофизати муҳити зисти муассиса Ҷабборов Шараф дар мавзӯи ифлосшавии муҳити атроф қайдҳо намуд. Ҳамчунин дар кори конференс омӯзгори фанҳои химия ва экология Саидов Низомиддин дар баромади худ оид ба мавзӯи экологияи инсоният таваҷҷӯҳи ҳозиринро ҷалб намуд. Баъдан донишҷӯи гурӯҳи 107 ихтисоси биология Саидова Меҳрафрӯз доир ба мавзӯи роҳҳои асосии ҳалли масъалаҳои муҳофизати табиат суханронӣ намуд. Дар рафти кори конференсия чанде донишҷӯён дар мавзӯи дар боло зикр гардида аз ашъори адибон шеърҳо қироат намуданд. Дар охир намояндаи шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент Муъминзода Абдулвоҳид суханронӣ намуда кори конференсияро баланд арзёбӣ намуд. Бояд қайд кард, ки дар вақти баргузории конференсия фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дохил шудани Тоҷикистон ба Иттиҳодияи байналмилалии ҳифзи муҳити зист ва захираҳои табиӣ ироа гардид. Имрӯз конференсияи илмии амалӣ оид ба масъалаҳои ҳифзи муҳити зист ва масъалаҳои глобалии инсоният, аз ҷумла масъалаҳои глобалӣ ҷамъ омадем ва бо ин муносибат ҳамаи шуморо мақтам мегӯем. Конференсияро кушода гуфта эълом менамоям. Марҳамат. Имрӯз аз иду сар карда дар коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент ҳафтаи биология ва экология гузашта истодааст. Бахшида ба ин рӯз омӯзгорони фанни биология ва экология як конференсияро омода намуданд, ки проблемаҳои ҷаҳониро баррасӣ намоянд. Яке аз проблемаҳои асосии глобалии ҷаҳон ин проблемаи экологӣ мебошад, ки ҳамаи шумо хабар доред. Проблемаи экологӣ чи аст? Проблемаи экологӣ ин гармшавии иқлим Ба биёбон табдил ёфтани баъзе минтақаҳо, об шудани пиряхҳо, ки проблемаи асосии глобалии ҷаҳон мебошад. Асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 5 маротиба аз минбари баланди Созмони Милали Муттаҳид оиди проблемаҳои глобалии ҷаҳон суханронӣ намуданд, ки охирон пешниҳоди ҷаноби олӣ ин ҳифзи пиряхҳо буд, ки бо ташаббуси Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон соли 2025 соли пиряхҳо эълон гашт. Проблемаи экологӣ бениҳоят тамоми башариятро ба ташвиш овард. Барои ҳамин биёедон ҳама каса, мо донишҷӯён, устодон ҳаракат мекунем, ки заррае бошад барои аз байн бурдани ин проблемаҳо ҳиссагузор бошед. Барои конференсия гузаронидан ба шумо барор мехоҳам. Ҳозирини муҳтарам, чизе ки муаллима гуфтанд, Тоҷикистон аъзои Иттиҳоди байналмилалии ҳифзи муҳити зист ва захираҳои табиии ҷаҳон гашт. Оиди ин фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон баромад ва тавсия расид. Онро ба диққати шумо ҳавола мекунем. Марҳамат. Фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳамроҳшавии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Иттиҳоди байналмилалии ҳифзи табиат ва захираҳои табиӣ. Мутобиқи моддаи 15 Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи шартномаҳои байналмилалии Ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Иттиҳоди байналмилалии ҳифзи табиат ва захираҳои табиӣ ҳамроҳ шавад. Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун мақоми ваколатдори миллӣ дар соҳаи ҳифзи табиат ва захираҳои табиӣ Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар Иттиҳоди байналмилалии ҳифзи табиат ва захираҳои табиӣ намояндагӣ намояд. Маблағи аъзоҳаққии солона ба Иттиҳоди байналмилалии ҳифзи табиат ва захираҳои табиӣ аз ҳисоби маблағҳои махсуси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон пардохт карда шавад. Ин конференсие ки бахшида ба ҳифзи муҳити зист баргузор гарда истодааст, аз рӯи мантиқ назар афканем, дар тамоми ҷумҳуриямон оиди тозагӣ дар тамоми ҷабҳаҳо чорабиниҳои зиёде рафта истодааст. Аз он ҷумла мо ҳамчун як ячейкаи ҷамъиятӣ ба шумор меравем бо ташаббуси раиси барномаи Кумитаи ҳифзи муҳити зист Ҷабборов Шараф. Мана шумо шоҳиди он гаштед, ки кадом фармон, дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар ана ҳамин ҷода аст. Яке аз проблемаҳои глобалие ки имрӯз моро водор месозад, ки ба ана ҳамин масъала ё ин ки проблема бо тамоми саҳм худро дар он воқиф намоем, ана ҳамин ифлосии муҳит аст, ки ана ҳамин ифлосиро мо бояд бо якҷоягӣ дар тамоми ҷойҳои ҷамъиятӣ, дар муассисаҳои таълимӣ бояд ки ба роҳ монем. Имрӯз гуфтан мумкин аст як рӯзи таърихӣ аст. Албатта, 3 рӯз пеш рӯзи фармон расидани ҷумҳурии Тоҷикистон ба як созмони бонуфузи ҷаҳонӣ, ки бисёр масъалаҳоро дар ҳал карданаш имкониятҳои бузург дорад ва аъзо шудан ба ҳамон ба мо имконият медиҳад, ки он масъалаҳо, он проблемаро, ки мо дар арсаи ҷаҳонӣ бардоштем, ба тезӣ ҳалли худро ёбанд. Албатта, ҳастанд проблемаҳои дигар. Яке аз онҳо ин мусаллаҳшавӣ бо шитоб. Вазъи имрӯзии ҷаҳонро ҳама аз радио телевизион дида истоданд, аз газета хонда истоданд. Имрӯз ҷаҳон дар арафаи хатари ҷанги сарди нав аст, ҷанги сеюми ҷаҳонӣ аст. Барои ба ин роҳ надодан, инро ба тезӣ бояд тамоми мамлакатҳо дар якҷоягӣ ҳал кунанд. Проблеми демография аст, проблеми озуқаворӣ аст, ки бисёр халқҳои ҷаҳон, кишварҳои ҷаҳонро нарасидани оби тоза, нарасидани ғизо, нарасидани сӯзишворӣ, захираҳои сӯзишворӣ, ифлос шудани атмосфера, аз ҷумла обшавии пиряхҳо ва ҳатто кайҳону уқёнуси ҷаҳонӣ низ проблемаҳои гуногуни худро дорад. Ифлоскунандаҳои асосии атмосфера оксиди карбон ва дуоксиди сулфур мебошад, ки пеш аз ҳама ҳангоми сӯхтани сӯзишвории маъданӣ, инчунин оксидҳои сулфур, нитроген, фосфор, сурб, симоб, алюминий ва дигар металлҳо ба вуҷуд меоянд. Дуоксиди сулфур манбаи асосии боронҳои кислотагӣ мебошад. Онҳо ҳосили зироатҳоро паст мекунанд, ҷангалҳо ва дигар набототро нобуд мекунанд, ҳаётро дар ҳавзаҳои ширин нобуд менамоянд, биноҳоро вайрон ва ба саломатии одамон таъсири манфӣ мерасонанд. Раванди гардиши атмосфера боиси он гардид, ки масъалаи ифлосшавии он характери глобалиро гирад. Дар меҳмонии мо қарор доранд нозири давлатии шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳри Панҷакент Абдулвоҳид Мӯминзода. Бо лутфи эҳтиром ба он кас сухани навбатиро медиҳем. Марҳамат. Муҳтарам донишҷӯён, устодон ва хонандагони азиз, миннатдории худро ба ҳар яки шумо ва аҳли кормандони коллеҷи мазкур расониданиам, ки баҳри баланд бардоштани маърифати экологии аҳолии шаҳри Панҷакент ва баҳри баланд бардоштани маърифати экологии донишҷӯёни ин боргоҳи илм саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. Албатта, табиат ин хонаи ҳар яки мо ва шумост. Табиатро то чанд дараҷае мо таҳсили худро расонем, то ҳамон дараҷа табиат таъсири худро ба мо мерасонад. Чунки инсон зодаи табиат аст, инсон тадбиркунандаи табиат аст ва инсон инчунин барҳамдиҳандаи табиат аст. Дар давоми 9 моҳи соли 2024 аз тарафи нозирони давлатии шӯъбаи ҳифзи муҳити зист дар шаҳри Панҷакент нисбати 517 нафар қонунвайронкунандагони самти ҳифзи муҳити зист протоколҳои ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб доданд, ки ин боиси нигаронии ҳар яки мо ва шумост. Махсусан дар самти олами наботот, ҳайвонот ва захираҳои моҳӣ 114 протокол барои худсарона буридани дарахт. То ҳол тафаккураи мардуми мо то ҳамин дараҷаи паст мебошад, ки барои буриши худсарона бениҳоят дар сатҳи баланд ҳолатҳо ба назар расида истодааст. Ва мо низ дар ҳамаи ҷамоатҳо, дар ҳамаи маҳаллу қишлоқҳо, дар ҳамаи деҳаҳое ки дар ҳудуди шаҳри Панҷакент мавҷуд мебошад, овезаҳое ки огоҳикунанда ҳастанд насб намудем, то ки аз ин омилҳои номатлуби халқу аҳолӣ пешгирӣ намоем. Дар асрҳои миёна одамон дар қишри замин ҳамагӣ 18 элементҳои химиявӣ ва пайвастагиҳои онҳоро медонистанд. Дар асри 17 25 то, дар асри 18 бошад 29 то, дар асри 19 47 то, дар ибтидои асри 20 54 то, дар нимаи дуюми асри 20 бошад 80 то. Дар рӯзҳои мо қариб 120 элемент шудем. Аз рӯи ҳисобу китоби олимон, инсоният дар тамоми таърихи худ аз қайри замин зиёда аз 200 миллиард тонна ангишт, 100 миллиард тонна нефт, 50 миллиард тонна маъдани оҳан, 300 миллион тонна маъдани мис, 2 миллиард тонна боксит, 100 ҳазор тонна тилло истиқроҷ намудааст. Аз ин миқдор дар даҳсолаи охир 50 то 90 фоизаш рост меояд. Агар ҳамаи онҳоро хаёлан ба қатораи бор мекардем, поэзе ташкил мешуд, ки дарозии он ба 800 ҳазор километр баробар буд, ки ин ба моҳ рафта омадан баробар аст. Дар оғози асри 21 ҳар сол ба ҳисоб миёна зиёда аз 11 миллион гектар ҷангалҳои тропикӣ ва боз 4,5 миллион гектар дар дарахтбурии интихобӣ бешазорон нест мешаванд, ки аз масоҳати Швейтсария 4 маротиба бузург аст. Ҳар дақиқа 14-15 гектар чунин бешазорон нобуд мешаванд. Дар ин давра дар ҳудуди минтақаи ҷанубии ҷангалии ҷаҳон зиёда аз 65 миллион гектар ҷангалҳо бурида мешаванд. Аввалин қонунро дар бораи ҳифзи муҳити зист метавон фармони шоҳи Англия Эдуарди I номид, ки соли 1273 қабул шуда, истифодаи ангиштро барои гарм кардани манзилҳо дар Лондон манъ мекунад. Мувофиқи урфу одатҳои он замон барои вайрон кардани фармон ҳукми қатл пешбинӣ мешуд. Дар замони подшоҳии Эдуарди III соли 1338 парлумон қонун қабул кард, ки дар дарёи Темза партофтани партобро манъ мекард. Аввали асри 15 шоҳ низ чунин декретро бароварда буд. Тибқи фармони Пётр I ҳамаи онҳое, ки ба дарёи Нева партоб холӣ мекарданд, ҳукми қатл пешбинӣ. Ҳар километри мукааби обҳои баҳру уқёнусҳо 37 миллион тонна моддаҳои ҳалшуда, аз ҷумла 20 миллион тонна намакҳои хлордор ва натрий, 9,5 миллион тонна магний, 6 миллион тонна сулфур, бисёр йодҳо, бром, уран, алюминий, мис, нуқра, тилло, торий, калий ва ғайраро дорад. Ҳаҷми умумии моддаҳои маъдание, ки дар уқёнуси ҷаҳонӣ ҳал шудааст, 4,8 зарби 10 нишондиҳанда 16 тоннаро ташкил медиҳад. Фақат миқдори тилло дар онҳо 8-10 миллион тонна ҳал шудааст, ки қариб ба ҳар як сокини кураи замин ба 1,5 килограмм баробар аст. Швейтсарияи амрикоӣ 40 маротиба захираҳои табиии заминро назар ба дигар давлатҳо бисёртар истифода мебурд ва инчунин онҳо 5 маротиба захираҳои табиии худро низ гӯштиро аз ҳиндуҳо бисёртар истифода мебурданд. Дар экология ва ҳифзи муҳити зист бисёр проблемаҳои зиёде мавҷуданд, ки дар иҷрои онҳо танҳо фаъолияти худи инсон вобаста аст. Одам чун намуди биоиҷтимоӣ проблемаро худаш ба вуҷуд меорад ва бояд худаш ин проблемаро бартараф кунад. Чуноне медонем, инсоният аз қадим бо табиат сарукор дорад. Аз қадим тасаввур кунед, то ин ҷониб доимо ба табиат зиён расонида омада истодааст. Яке аз он масъалае, ки бо шумо дида мебарем, ин баландшавии иқлим ҳарорат мебошад. Баландшавии ҳарорат имрӯз яке аз проблемаҳои ҷаҳонӣ мебошад, ки тамоми дунё кӯшиш менамояд, ки ин проблемаро бартараф намояд. Сабабҳои асосии баландшавии иқлим ёки баландшавии ҳарорат дар дунё ин зиёдшавии аҳолӣ мебошад. Дуюм масъалаи дигар кам шудани ҷангалзорҳо мебошад, ки боиси гармшавии иқлим шуда истодааст. Сабаби гармшавии ҳаво яъне бисёр оқибатҳои нохуш дорад. Чунон ки медонед, олимон муайян карданд, ки аз соли 82 то ин ҷониб ҳарорати мо 2 дараҷа гарм шудааст. Аз ин рӯ олимон тахмин мекунанд, ки то солҳои 50 ин ҳолат яъне бисёр проблемаи махсус вазнинро ба амал меорад, ки чунки яхҳои ду қутби замин об шуда, сатҳи баҳру уқёнусҳо ниҳоят баланд шуда, оқибатҳои нохуш дорад. Маърузаро давом медиҳем. Маърузаи дигар се роҳи асосии ҳалли масъалаи муҳофизати табиат. Ҳама наз медонад, ки вақте ки вай масъала шуд, проблема шуд, инчунин роҳи ҳалли он ҳаст. Се роҳи асосие, ки дар ҳалли масъалаҳои муҳофизати табиат вуҷуд дорад, аз рӯи ин маъруза сухан ба донишҷӯи гурӯҳи 107 ихтисоси биология Содиқова Меҳрафрӯз. Марҳамат. Инсоният на танҳо ломаи худро олуда мекунад, вай роҳҳои муҳити зистро кор карда баромада ва татбиқи онҳо аллакай шурӯъ кардааст. Роҳи якум сохтани иншоотҳои баландиашон, иншоотҳои тозакунӣ ва баланд, истифода бурдани сӯзишвории камсулфур, нест кардан ва коркарди партобҳо, сохтани дудбарорҳои баландиашон 200-300 метр ва аз ин ҳам зиёд, обёрӣ ва ғайра мебошад. Вале иншоотҳои ҳозиразамон ҳам пурра тоза карда наметавонанд. Дудбарорҳои баланд консентратсия, яъне хуншавии моддаҳои зарароварро ба ҷои дуд коҳиш медиҳаду халос. در فضا پرواز کردم، گرچه از روی زمین چشم را نمی کندم من از سوی زمین، با ستاره هم نشین، با ماه گشتم هم نفس، لیک بودم سرخوش سرمست از بوی زمین. بار اول در زمین سرش تپیدنهای دل، با امید زندگی زحمت کشیدنهای دل، توشه ره را به دوشی خویشتن برداشتم، صبر و طاقت را ندانستم دویدنهای دل. زنده کردم در زمین من شعله‌ای خاموش را، با سخن در جوش آوردم دلی به جوش را، من به هر یک تیفی از مادر به دنیا آمدم، باز کردم از سری صدق و وفا آغوش را. با زمین بگذار که پیوند باشد پای من، در زمین بگذار که باشد مقرر جای من، تا ابد بگذار باشد شعله افکن شعله باد، آن چراغی که فروزان گشت در مأوای من، آن چراغی که فروزان گشت در مأوای من. Акнун як намоиши видеоӣ дорем дар охир. Албатта мо вақтамон нарасид ба тоҷикӣ гардонем. Самтҳои асосии муҳофизати табиатро нишон медиҳад, ки мо чӣ кор карданамо дар кор. Ман бовар дорам, ки ҳама забони русиро нағз медонад ва хуб мефаҳмед. Марҳамат. Высокого качества окружающей среды и здоровой экономики для всех народов мира. Рассмотрим основные положения повестки дня на 21 век. Положение первое. Между всеми странами мира должны существовать отношения партнерства и сотрудничества. Система торговли должна поощрять оптимальное распределение производства мировой продукции. Цены на товары во всех странах должны отражать экологическую и социальную стоимость их производства. Второе положение – борьба с бедностью. Каждая страна должна разработать свою программу для ликвидации голода, неграмотности, недостаточного медицинского обслуживания и ухода за детьми, нехватки рабочих мест, демографического давления. Местное население должно участвовать в охране и рациональном использовании природных ресурсов. Третье положение – население и устойчивость. Растущее производство и потребление, численность населения мира, которые не обеспечивают устойчивости, ведут к росту экологической нагрузки на воздух, почву, воду и другие необходимые ресурсы. Во многих странах мира существует потребность в ограничении рождаемости. Четвертое положение – изменение структур потребления. Чрезмерное потребление и расточительный образ жизни наиболее богатой части человечества огромным грузом ложатся на окружающую среду. В то же время беднейшая часть населения не в состоянии удовлетворять свои потребности в питании, здравоохранении, образовании и жилищном вопросе. Необходимо найти пути, позволяющие обеспечить экономический рост и процветание при одновременном уменьшении расходов сырья, энергии и производства отходов. Пятое положение – защита и улучшение здоровья людей. Состояние здоровья населения зависит от социального, экономического и духовного развития, а также от окружающей среды, включая наличие безопасной пищи и чистой воды. Мир нуждается в широкой кампании против болезней, начиная от подготовки профессиональных кадров до овладения населением элементарными медицинскими знаниями, необходимыми в домашних условиях. Шестое положение – устойчивые поселения. Урбанизация является частью процесса экономического развития общества. Однако во все большем числе городов проявляются симптомы экологического и экономического кризисов. Во всех городских районах следует обеспечить снабжение питьевой водой и уборку мусора. В программах строительства следует делать акцент на использование местных материалов, не наносящих ущерба окружающей среде и здоровью, энергетически эффективные проекты и трудоемкие технологии, которые могут обеспечить занятость большего числа людей. Чӣ гуна ободу зебо гардондани муҳити атроф, чӣ гуна ифлосиҳоро бартараф кардан, шоҳиди он гаштем, ки мана устоди калон Ҷабборов бо як ихлоси том бо ҳамроҳи Саидов Низомиддин кӯшиш карданд, ки як ба конференсия, ин конференс як конференси ҳам амалӣ шуд, ҳам сиёсӣ шуд, ҳам фароғатӣ шуд, ҳам фарҳангӣ шуд. Як аҷоиб як конференси ба назари ман бисёр як зебо гузашт. Ман умедвор ҳастам, ки ҳамаи устодони мо, ҳамаи донишҷӯёне, ки дар коллеҷи омӯзгорӣ таълиму тарбия мегирану дар ин ҷо ҳамчун як оила зиндагонӣ умр ба сар мебаранд, ман бисёр умедвори калонам ҳастам, ки ҳамаи мо кӯшишу саҳми худро ба ободу зебову тозаву табиата дӯстдориамо. Ман аз номи худам, аз номи маъмурияти мактаб коллеҷ ба меҳмон як ҷаҳон ташаккур мегӯям, ки вақти худро дареғ надошта ба ин конференси мо ҳузур доштам ва ба хотири он ки ана ҳамин мову шумо хурсанд бошем. Ман ваъда медиҳам, ки ҳамаи мо барои ободу зебову ҳифз кардани ана ҳамин Тоҷикистони азизамон саҳми беандозаи худро мегузаронем. Як ҷаҳон ташаккур ба иштирокчиёни ин конференс. Ҳар ҳафта дар коллеҷи мо мувофиқи нақшаи корӣ ҳафтаҳои фаннӣ таҷлил карда мешавад. Аз санаи 18 ноябри соли 2024 то 23 ноябри соли 2024 ҳафтаи фаннии биология ва экология гузаронида шуда истодааст. Мувофиқи нақшаи кафедра якчанд чорабиниҳо таҷлил карда мешавад, ки яке аз онҳо конференсияи илмӣ-адабӣ бо номи «Замин хонаи мо» гузаронида мешавад, ки бахшида мешавад ба масъалаҳои глобалии ҷаҳоние, ки ҳозир тамоми ҷаҳонро ба ташвиш овардааст. Проблемаи экологӣ мебошад, ки ин проблемаи асосӣ ба шумор меравад. Асосгузори сулҳу ваҳдат, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон якчанд маротиба аз Созмони Милали Муттаҳид баромад намуда проблемаҳои экологии ҷаҳонро мавриди баррасӣ қарор доданд, ки яке аз онҳо проблемаҳои экологӣ мебошад. Проблемаи дигар ин ҳифзи пиряхҳо аст. Мувофиқи фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 16 ноябри соли 2024 Тоҷикистон ба Ташкилоти байналмилалии ҳифзи экологӣ, муҳити зист ва захираҳои табиат ворид карда шуд. Бахшида ба ин сана омӯзгорони фанни биология ва экология конференсияи илмиро таҷлил намуда истодаанд, ки ба ҳамин чиз асос карда шудааст. Мувофиқи нақшаи Кумитаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар ҳафта дар коллеҷи мо шанбегӣ гузаронида мешавад барои тоза нигоҳ доштани гирду атрофи муассиса. Дохили муассиса ҳар ҳафта шанбегӣ гузаронида мешавад, ки ин ҳам яке аз пешгирии ифлосшавии муҳити гирду атроф мебошад. Ман омӯзгори фанни биология ва химияи коллеҷи омӯзгории шаҳри Панҷакент Саидов Низомиддин. Имрӯз тибқи барномаи нақша чорабинии имрӯза мо дар коллеҷи омӯзгорӣ конференсияи илмӣ бахшида ба экология ҳамчун ҳифзи муҳити зист гузарондем. Дар нақша чорабинии мо баромадҳои гуногун гузошта шуда буд, аз он ҷумла бо иштироки ҳифзи муҳити зист мо як чорабиниро хеле дар сатҳи баланд гузарондем. Чун анъана дар коллеҷи омӯзгории мо ҳафтаҳои фаннӣ гузаронда мешавад, ки ин барномаи мо ба ҳафтаи фаннӣ биология ва экология, биология ва химия бахшида шуда буд.